Салом алейкум бародаро. Я видеоча мемонам тамошо кунен. Ира да Европа таҷриба кардаган. Ана бисёр варианти хубай барои устуо бо як хеле устуое ки мисол нимколай соҳиби хона мисол ҳеҷ чиай дастшо намебиёя. Ана як объёмни ба воситаи кистичка тамошо кунен. Ина мемонамтон. Хоб нигоҳ кунед чӣ хел мерезаш, чӣ мекунан. Ҳар як ҳами мисол варианти хуб да. Мисол шарт нест ки компрессор харем ё ягон чизи дигар. Ина кадистай ба ҳазур бинен. Ана бо як видео давомша тамошо кунен барои занако, барои модарое ки мисол метавонед ҳамин чизам истифода барен тамошо кунед. Бо як видеои дигар гузарондастам чиста барои мардакое ки ҳама корое ки мисол дар зиндагимон дар кор меша. Видео ҳам где-то 10 минут зиёдтарай мегзара партофтестам ишам тамошо кунед боварӣ дорум маъқул мешава. Хуб зинда бошед бачако. Шумо ҳастем мо ҳам ҳастем. Бародаро дастгирия фаромӯш накунед. Обод